вақте ки шумо сохтмонтона сар кардед, усто муаммо мешавад. Усто нест, проблема ишта занг мезанед, вақт надорем, ишта занг мезанед, вақт надорем. ҳозир айни ҳол барои шумо як маълумоти нағз мерасонем. устоҳо, яъне ки усто фақат системаи бетон кор мекунанд. дӯстони азиз, стяжка мегӯянд, фундамент рехтан дар кор, ёки подвал бетон кардан дар кор, ҳаус кардан дар кунай, лесинса кардан дар кунай, бо дуошиёна бетон рехтан дар кор бошад, манали бошад, ҳама коршона мекунанд. айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи дӯстӣ, дар деҳаи Ишбек Саттор. дӯстони азиз, ин устоҳо тамоми шаҳр ноҳияҳо Тоҷикистон рафта хизмати худашона мерасонанд. акнун айсоби устоҳо апалавка доранд, мешалка доранд, дивжо генератор доранд. бепул апалавкаш оварда барои шумо хизмати худашонро мерасонанд. айсоби шумо ҳамин фундамента чӣ маҳсулот меравад, ҳамаша оварда метиҳем, устоҳо просто рехта метиҳанд. анакун дӯстони азиз, нархоша барои шумо гап мезанем. фундамента баландиш, тамошо кунем, баландиш 1 метр мешавад, дарозиш 1 метр, ғаусиш 50 сантиметр бошад, 130 сомонӣ рехта метиҳад. агар абъёми шумо калонтар бошад, дӯстони азиз, бо ха ягон сум мобила мешавад, лесинса, подушка, чизе кори бетонӣ бошад, худо хоҳад ин бачаҳо кор карда метавонанд. шумо бо савол мешавад, агар фундаментро пасттар кунам, тунуктар, мақсад бориктар кунам мегӯянд, нархиш бо пасттар мешавад. ҳозир тақрибан 1 2 3 4 5 хонара 2.5 рӯзда буд карда истодааст. 80 метр зиёдтар аст. як рӯза ҳамин тобистонда 40-50 метр фундамента мерезанд. дӯстони азиз, 2.5 рӯза ҳамин кора буд карда истодааст. яъне ки устоҳо тезтар кор мекунанд. як бор дига аз наздиктар нишон метиҳем. апалавкошон тамошо кунед, оҳаниянд. мақсад ки мустаҳкам ягон ҷош каҷала шида буромада намеравад. жест хати тайёр кардагин худашон ҳама асбобошонро доранд. яъне ки апалавка кофта дига намегарден. дӯстони азиз, тамошо кунед корошона. мақсад бемалол дига рехта рафтан мегиранд. упарадана мешалкаам доранд. мешалка, генератор, ҳамаш аст. як 4 нафар, 6 нафар кор мекунад. ҳозир 6 нафар ҳамин хонара кор кардааст. 2.5 рӯзда буд кардааст. 5 хонара. хоб, акнун дӯстони азиз, ҳамин хонада фундамента чанд қадр аст хочида, ҳамеша гап зада мерем. 1 та, 2 та, 3 та, 4 та, 5 та, тақрибан як 80 метр фундамент аст. хоб, баланди фундамент 80 мешавад, ғаусиш 50 мешавад. анакнун тақрибан плюс минус ашқати 15-16 ҳазор сомон расход шидагия. плюс ҳамин ҳаққи усто ҳам ҳаст дар он ба дохил мешавад. ин фундамента сементи мохил 500 истифода бурдагия. дар они фундамент бошад сангои калон истифода бурдагия. ягон арматур мондагӣ нест. яъне ки санг қати истифода бурдагиянд. агар арматур монданӣ бошад, бо мумкин ягон сум расход мешавад, қимматтар мешавад. бо хулас расходтона гирем. 80 метр тақрибан устош қати 15-16 ҳазор сомон расход шидагия. апалавкошон бепул усто худашон мебиёранд, бемало барои шумо фундаментша рехта медиҳад. тамошо кунем, бетона сифаташ чӣ хеле хушрӯ буромадагия. агар барои шумо дуюм этажда монолит мекунед, ёки дорени фундамента арматур мепартоен, ҳама корша мекунанд. апалавка дига кашида намерен. дӯстони азиз, худашон апалавка доранд, мешалка доранд, генератор, дивижок доранд. вақте ки шумо айсвет муаммо бошад, дивижока бемол кор мефармонад, истифода бурда мегиред. хулас дӯстони азиз, ҳамин видеоро максимале паҳм кунед. касоне ки фундамент мерезад, кори бетонӣ бошад, рақамҳо дар зери навор бемало занг мезанед. агар абъёми шумо бисёртар бошад, худо хоҳад боз ягон сум скидка арзонтар карда метиҳад. каналимиз номидан чӣ сабаб арзон bo'ladimi? агар айноми канали колхозоботе буромадем, барои шумо боз ягон сум тавқиқ дода мешавад. ҳамин видеоро максимале паҳм кунед дӯстони азиз.